салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Top Tagiks ба барномаи имрӯзаи мо. имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз қаҳрамонҳои машҳури филми Ҳидоят Зуҳро ба шумо маълумот диҳем. дӯстони азиз, барои пешрафти кории мо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависед ва дар видео лайк монед ва инчунин дар канали Top Tagiks обуна шавед ва дӯстони худро низ даъват намоед. барои дастгирии ҳамаатон ташаккури зиёд. ба шумо тамошои бо фароғат хоҳонам. Yoksa aşık değiliz ya hocaya. Серат Огдемир 11 апрели соли 1981 дар шаҳри Мерсини Туркия чашм ба олами ҳастӣ кушодааст. падари Сера яке аз шовандозони бисёр хубе буд. аз ҳамин сабаб Сера низ аз хурдӣ бисёр шавқу ҳаваси аспсаворӣ дошт. ва айни ҳол ӯ бисёрак аспсавори моҳире аст ва инчунин ӯ соҳиби 3 асби човандозӣ низ мебошад. Серат Огдемир мактаби зодгоҳашро хатм кардааст ва баъди хатми мактаб ба донишгоҳе ба номи Билкен ба факултаи меҳмоннавозӣ ва туризм дохил мешаваду ва бо муваффақият хатм мекунад. ин ҳунарманди машҳур аз давраи мактабӣ ба як театр дохил мешаваду ва дар саҳнаҳои театрӣ бо як истеъдоди хубе нақш меофарад. Серат Огдемир муддати дароз дар яке аз марказҳои таълимии санъатӣ, театрӣ, актёрӣ ва сурудсароии зирве сабақ гирифтааст. баъдан ӯ вориди яке аз ширкатҳои машҳури Плото филм шуду ва нақшофариро дар рекламаи филму клипҳо шурӯъ намуд. Серат Огдемир аввалин бор дар яке аз силсилафилмҳои телевизионии Истанбул чӯҷуклари бо тахаллуси Ҷерен нақши асосиро бозидааст. Серат Огдемир ҳамон замонҳо баъди хатми донишгоҳ оиладор мешавад. ва аз байни дере нагузашта ӯ соҳиби як тифли дусрӯяк бо номи Борон мешавад. Damat! Hayda be! Nay, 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 nay. филмҳо ва силсилафилмҳое ки Серат Огдемир нақшофарӣ кардааст. Серат Огдемир соли 2009 дар силсилафилмҳои Истанбул чӯҷуклари бо тахаллуси Ҷерен, Ашк Гелёрум, Демиз бо тахаллуси Шебнем, Эй ашк нердесин, Ҳирчин кис Кадафи бо тахаллуси Сибел ва дар филми Капала Чарсы бо тахаллуси Мелек ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2010 дар филми Чакаларла Данс ҳунарнамоӣ кардааст ва соли 2010 то соли 2012 инчунин дар силсилафилми Канат бо тахаллуси Зейнеб ҳунарнамоӣ кардааст. аз соли 2011 то соли 2012 дар силсилафилми Ҳаят Девам Эдиёр дар нақши Зелиҳа Бакрҷӣ ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2012 инчунин дар филми Бана бир Сойгун Яз ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2013 дар силсилафилмҳои Банде Озледем, Сува Атеш ва Юксек Гирилиш дар нақши Эҷе ҳунарнамоӣ кардааст.
соли 2014 дар силсила филми Аналу Олу дар нақши Лал ҳунарнамоӣ кардааст. ва соли 2014 инҷониб то соли 2015 дар яке аз силсила филмҳои машҳури бо номи Кертенкеле бо тахаллуси Зеҳра дар нақши асосӣ ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2015 бошад дар силсила филми Бизим ҳикоя нақшофарӣ кардааст. Серат Огдемир аз соли 2017 инҷониб дар силсила филми Дирилиш Эртурул дар мавсими чорумаш ҳунарнамоӣ дорад. ва инчунин ногуфта намонад ки Сера Оздемир айни ҳол духтари якаву ягона танҳо мебошад. дӯстони азиз, барои диққататон ташаккури зиёд. Инак мо ба анҷоми барнома расидем. барои пешрафти кории мо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависед ва дар видео лайк монед ва инчунин дар канали Top Tajiks обуна шавед ва дӯстони худро низ даъват намоед. барои дастгирии ҳамаатон ташаккури зиёд. хайр, то барномаҳои оянда. худо ёру мададгоратон бод. салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Top Tajiks ба барномаи имрӯзаи мо. имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз қаҳрамонҳои машҳури филми Ҳидоят Зуҳро ба шумо маълумот диҳем. дӯстони азиз, барои пешрафти кории мо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависед ва дар видео лайк монед ва инчунин дар канали Top Tajiks обуна шавед ва дӯстони худро низ даъват намоед. барои дастгирии ҳамаатон ташаккури зиёд. ба шумо тамошои бо фароғат хоҳонам. yoksa aşık ziyan hocaya. Серат Огдемир 11 апрели соли 1981 дар шаҳри Мерсини Туркия чашм ба олами ҳастӣ кушодааст. падари Сера яке аз човандозони бисёр хубе буд. аз ҳамин сабаб Сера низ аз хурдӣ бисёр шавқу ҳаваси аспсаворӣ дошт. ва айни ҳол ӯ бисёрак аспсавори моҳире аст ва инчунин ӯ соҳиби 3 асби човандозӣ низ мебошад. Серат Огдемир мактаби зодгоҳашро хатм кардааст ва баъди хатми мактаб ба донишгоҳе ба номи Билкен ба факултаи меҳмоннавозӣ ва туризм дохил мешаваду ва бо муваффақият хатм мекунад. ин ҳунарманди машҳур аз давраи мактабӣ ба як театр дохил мешаваду ва дар саҳнаҳои театрӣ бо як истеъдоди хубе нақш меофарад. Серат Огдемир муддати дароз дар яке аз марказҳои таълимии санъатӣ, театрӣ, актёрӣ ва сурудсароии зирве сабақ гирифтааст. баъдан ӯ вориди яке аз ширкатҳои машҳури Плото филм шуду ва нақшофариро дар рекламау филму клипҳо шурӯъ намуд. Серат Огдемир аввалин бор дар яке аз силсила филмҳои телевизионии Истанбул чоҷуклары бо тахаллуси Ҷерен нақши асосиро бозидааст. Серат Огдемир ҳамон замонҳо баъди хатми донишгоҳ оиладор мешавад. ва аз байни дере нагузашта ӯ соҳиби як тифли дусрӯяк бо номи Борон мешавад. Damat! Hayda be! Nej, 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 nej. филмҳо ва силсила филмҳое ки Серат Огдемир нақшофарӣ кардааст.
Serhat Ogdemir соли 2009 дар силсила филмҳои Истанбул чӯҷукларо бо тахаллуси Ҷерен, Ашк Гелёрум Демиз бо тахаллуси Шебнем, Эй ашк Нердесен, Ҳирчин Кис Кадафе бо тахаллуси Сибел ва дар филми Капала Чарса бо тахаллуси Мелек ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2010 дар филми Чакаларла Данс ҳунарнамоӣ кардааст ва соли 2010 то соли 2012 инчунин дар силсила филми Канат бо тахаллуси Зейнеб ҳунарнамоӣ кардааст. аз соли 2011 то соли 2012 дар силсила филми Ҳаят Девам Эдиёр дар нақши Зелиҳа Бакрҷӣ ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2012 инчунин дар филми Бана бир Сойгун Яз ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2013 дар силсила филмҳои Банде Озледем, Сува Атеш ва Юксек Гирилиш дар нақши Эҷе ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2014 дар силсила филми Аналу Олу дар нақши Лал ҳунарнамоӣ кардааст. ва соли 2014 инҷониб то соли 2015 дар яке аз силсила филмҳои машҳури бо номи Кертенкеле бо тахаллуси Зеҳра дар нақши асосӣ ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2015 бошад дар силсила филми Безим ҳикоя нақшофарӣ кардааст. Серhat Ogdemir аз соли 2017 инҷониб дар силсила филми Дирилиш Эртурул дар мавсими чорумаш ҳунарнамоӣ дорад. ва инчунин ногуфта намонад ки Серhat Ogdemir айни ҳол духтари якаву ягона танҳо мебошад. дӯстони азиз, барои диққататон ташаккури зиёд. Инак мо ба анҷоми барнома расидем. барои пешрафти кории мо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависед ва дар видео лайк монед ва инчунин дар канали Top Tajiks обуна шавед ва дӯстони худро низ даъват намоед. барои дастгирии ҳамаатон ташаккури зиёд. хайр, то барномаҳои оянда. худо ёру мададгоратон бод.